баъди ҳар як машқ ман креатин ва протеин истифода бурда истодаам ва бисёртар таом истеъмол карда истодаам ва барои ман ин саволи беақлӣ аст, чунки Ҳабиб бародари ман аст. ман ӯро нафасгир карда метавонам, дасташро ба усул гирифта метавонам ё ягон усули дигар. Пас ин кори душвор мешавад. Он вақт Дана Вайт бояд ки ба ман пули калон диҳад. шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. ба ҳама салом дӯстон, бо мо дар алоқа довталаб барои камарбанди чемпиони вазни нимёна Ислам Махачев, ки барои муҳориба зидди Ҷек Дела Мадалена омода шуда истодааст, ки рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад. барои ман аҷиб аст, ки туро чемпиони UFC ном нагирифта истодаам. ин чиз хеле ва хеле аҷиб аст. худро чӣ гуна ҳис мекунӣ? бале, ин хуб нест, ки ту маро чемпион наменомӣ, лекин каме дигар монд. оё ман туро ҳоло ҳам чемпиони UFC номида метавонам, чунки ту камарбандро аз даст додагӣ нестӣ ку. ин шашум муҳорибаи унвонӣ пайдарҳами ту мешавад, аммо дар 3 соли охир ту бори аввал ҳамчун довталаб мебароӣ. чӣ гуна аст омода шудан барои камарбандро соҳиб шудан, на балки ӯро ҳимоя кардан. ин лагер дар ҳақиқат душвор буд. ман вазн гирифта истодаам, бузургтар шуда истодаам. ман доимо шарикҳои спарингии худро иваз мекунам. баъзе бачаҳо хеле калонанд. ин омодагиҳои хеле вазнин аст. фарқияти спарингҳо бо бачаҳои калонтар дар чӣ буд? Масалан, ту бояд чиро тағйир медодӣ барои қувваозмоӣ бо онҳо? мо бисёр чизҳоро тағйир дода истодаем. мо бо мураббиҳоям нишаста нақша сохта истодаем. вазн гирифтан хеле душвор буд, лекин акнун ман каме калонтар шудам. чанд моҳи охир ман кӯшиш карда истодам, ки вазн гирам ва ин кори хеле душвор аст. баъди ҳар як машқ ман креатин ва протеин истифода бурда истодаам ва бисёртар таом истеъмол карда истодаам. лекин вазн гирифтан душвор аст. вақте ки ту дар як рӯз 2 маротиба тамринҳои вазнин мегузаронӣ. ту чӣ қадар вазн гирифтан мехоҳӣ? тақрибан 87 килограмм будан мехоҳам. дар фунт чанд аст намедонам. тақрибан 87 килограмм ва як ҳафта пеш аз турнир 83 килограмм будан мехоҳам. ана ҳамон вақт вазн кам кардан барои ман осон мешавад. инак ту гуфтӣ ки протеин ва креатин истеъмол карда истодаӣ. якум бор дар умрам креатин истифода бурда истодаам. ман ҳар рӯз ӯро истифода бурдан мехоҳам. ин аввалин хӯроки варзишие ҳаст, ки баъди ӯ ман тағйирот ҳис карда истодаам. Креатин ба ман кӯмак мекунад, ки худро зуд барқарор кунам, вазн гирам ва қувва мебахшад. чӣ қадар фарқият аст омодагӣ барои вазни сабук ва барои вазни нимёна? акнун вақте ки ман вазни худро иваз кардам, зиндагии ман тамоман дигар шуд. тамоми умри худ ман фикр мекардам, ки чӣ бояд истеъмол кунам. акнун ман аз лагери тамринӣ кайфият мебарам ва чизе ки хоҳам истеъмол мекунам. ман бо тавассум тамрин мекунам. аз 3 соли охир дида ҳозир ту хушбахтарӣ? бале, албатта, 100%. дар вазни сабук ман доимо вазни даркориро мекардам, лекин ин кори душвор буд. доимо. акнун вақте ки ту Ҷекро хубтар омӯхтӣ, оиди ӯ чӣ гуфта метавонӣ? оё ту фикри худро тағйир додӣ вақте ки муҳорибаи ӯро бе омӯхтан тамошо мекардӣ ва акнун вақте ки ҳамчун рақиб ӯро меомӯзӣ? ростига бале. ман ҳамаи муҳорибаҳои ӯро тамошо кардам. ӯ ҷангвари хуб аст, зарбаҳои хуб дорад, мушзании хуб дорад, аммо гӯштини хуб надорад. лекин дар замин хуб аст. Медонад ки чӣ гуна худро ҳимоя кунад, чӣ гуна тоб хӯрда ба по хезад. Дар замин малакаҳои хуб дорад, лекин хуб гӯштин гирифта наметавонад. Ӯ дар ҳақиқат хуб зарба мезанад. Ана барои чӣ ӯ яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳон аст. ҳозир бошад ӯ чемпиони ҷаҳон аст. барои чӣ гӯштини ӯ хуб нест? ман ҳимояи ӯро омӯхтум ва бисёри рақибонаш ӯро аз пой меафтониданд. ҳамаи рақибонаш ба ӯ текдан гузаронидаанд.
лекин вақте ки ӯро меафтонанд, ӯ дар замин худро хуб ҳис мекунад ва намешитобад, то ин ки ягон иштибоҳ накунад. ӯ медонад ки чӣ гуна худро ҳимоя кунад. Гуфта мешавад ки қувваи таҳшатовар надорад. қувваи ӯ барои ин вазн на он қадар калон аст. Масалан, ба монанди Билол Муҳаммад, ӯ қувваи калон дорад. Камару Усман қувваи хуб дорад, лекин ман намебинем ки Ҷек аз ман қувваи зиёдтар дошта бошад. Ҳабиб дар ин бора чӣ фикр дорад? Ӯ доимо ба худ боварӣ дорад, лекин ҳамзамон ӯ каме асабонӣ ба назар мерасад. бале, ӯ доимо каме асабонӣ аст ва ин моҳ барои ӯ вазнин буд, чунки бисёри бачаҳо аз дастаи мо муҳориба гузарониданд. аввал Усман ҷангид, баъд Умар, лекин мо бо мураббиҳоям доимо маслиҳат карда нақша сохта истодаем. Шарикҳои спарингии нав оварда истодаем, ки ба Ҷек монанд бошанд. дар ин лагер барои ту кадом маслиҳати Ҳабиб аз ҳама муҳим шуд? Ҳеҷ чиз махфӣ нест. Ҳабиб гуфт ки рақибро афтон, кӯшиш кун ки ӯро аз пой афтон ва коре кун ки ӯ хаста шавад. ман фикр мекунам ки ӯро дар замин шикаст дода метавонам. ман ӯро нафасгир карда метавонам, дасташро ба усул гирифта метавонам ё ягон усули дигар. ман корҳои ӯро дар замин дидам ва бале, ӯ хуб аст, аммо гӯштини ман дигар аст. медонам ки ҳамаи таваҷҷӯҳи ту дар Ҷек аст, аммо савол оиди Илия Топурия нест намешавад то он вақте ки якте аз шумо шикаст нахӯред ё ин ки наҷангед. барои ҳамин ин саволҳо ягон вақт нест намешаванд. аз вақте ки ӯ Чарлз Оливераро шикаст дод, мо бо ту суҳбат кардагӣ набудем. ту оиди муҳорибаи унвонии вазни сабук чӣ фикр дорӣ? муҳорибаи хуб, ман онро тамошо кардам. Чарлз Оливера шахсе ҳаст ки доимо барои финиш, барои ғалаба меравад ва ё ту ӯро мекушӣ ё ӯ туро мекушад. ана барои чӣ ӯ хатарнок аст. ин ҷанги хуб буд. ман намедонам ки акнун рақиби навбатии Илия кӣ мешавад. агар оиди муҳорибаи мо гап занем, пас ман аввал бояд ки ин муҳорибаро гузаронам ва ман медонам ки ӯ низ ба наздикӣ меҷангад ва мебинем ки чӣ гап мешавад. ӯ дар кохи сафед ҷангидан мехоҳад, ман низ дар он ҷо баромад кардан мехоҳам. ва агар ки UFC чизро хоҳанд, пас мо ин корро ташкил карда метавонем. ба фикри ту UFC чизро мехоҳанд? ман намедонам, аммо агар UFC муҳорибаи калон дар кохи сафед ташкил кардан хоҳанд, пас кадом муҳориба аз ин муҳориба калонтар шуда метавонад? Илия мегӯяд ки агар ту пирӯз шавӣ, пас ӯ ба вазни ту нимёна баромадан мехоҳад ва ман фикр мекунам ки ту низ дар он ҷо бо ӯ ҷангидан мехоҳӣ. ё ин ки ту омодаи ба вазни сабук фароӣ. дар кадом вазн ту бо Топурия ҷангидан мехостӣ? агар ки ӯ ба вазни 77 килограмм барояд, барои ман ин беҳтарин мешавад. лекин агар ки ман боз бояд 70 килограмм вазн кунам, пас ин кори душвор мешавад. он вақт Дана Вайт бояд ки ба ман пули калон диҳад. чӣ гуне ки ту қайд кардӣ, ҳоло мо намедонем ки рақиби навбатии Илия кӣ мешавад. UFC ҳоло ҳам ин чизро эълон накардаанд. аммо ба назари ман Педи аз ҳама номзади аён аст, баъди оне ки ӯ ба октагон ба назди Топурия баромад. ба фикри ту Педи Визофи ҳақиқӣ аст, чунки ба ҳар ҳол ин вазни ту буд. ман намедонам. аввал Арман дар муҳорибаи Топурия ва Оливера ҷангори эҳтиётӣ буд. ӯ вазни даркориро карда тавонист ва баъд ӯ бояд ки барои камарбанд меҷангид. лекин намедонам. ман фикр мекунам ки Арман бояд рақиби навбатӣ бошад, чунки ӯ ин чизро арзанда аст. бале, ӯ як иштибоҳ кард вақте ки бояд бо ман меҷангид. ӯ осеб гирифт ва вазн карда натавонист, лекин ӯ ҳоло ҳам рақами яки вазни сабук аст ва ӯ бояд ки барои унвон ҷангад. рақиб Арман шуда метавонад, Гейҷи шуда метавонад, лекин аниқ набояд ки Педи шавад. барои чӣ Педи набояд рақиб шавад? ман намедонам ки Педи киро шикаст додааст. Тони Фергюсонро? боз киро шикаст додааст? Майкл Чендлерро? Чендлерро ҳама шикаст додагианд. Педи ягон кор карда метавонад, лекин ман намебинам ки ӯ шанси калон дошта бошад. шояд ягон кор карда тавонад, аммо ман намедонам. рости гап, барои Топурия ӯ рақиби вазнин нест. ана Арман дар ҳақиқат Визофи сахт аст, ӯ ҷанговари сахт аст. агар ӯ Арманро шикаст диҳад, пас ин ғалабаи муҳим мешавад, чунки Арман малакаҳои хуби гӯштин, зарбазанӣ ва греплин дорад. а Педиро бошад, ҳоло ягон кас дар ҳақиқат санҷидагӣ нест.
дар охир аз ту пурсидан мехостум, оё барои ту муҳим ҳаст кореро кунӣ, ки Ҳабиб кардагӣ набуд. Ман медонам, ки шумо бачаҳо дар ин бора гап заданро дӯст намедоред, аммо барои мухлисон доимо чунин ба назар мерасад, ки ту аз пушти қадамҳои Ҳабиб меравӣ ва ҳама корҳои мекардагӣ ӯро мекунӣ. Намедонам, ин саволҳое ҳаст, ки баъзеҳо ба ман медиҳанд. Мепурсанд, ки ту камарбандро аз Ҳабиб дида зиёдтар ҳимоя кардан мехоҳӣ? Ман ягон вақт чунин суханҳоро гуфтагӣ нестам. Ва барои ман ин саволи беақлӣ аст, чунки Ҳабиб бародари ман аст. ӯ тамоми дастаи моро дастгирӣ мекунад. Ӯ орзу мекунад, ки бачаҳо аз зали мо чемпионҳои нав шаванд. Як маротиба ӯ ба ман гуфт, ки барои чӣ ин корро мекунад. Ҳабиб гуфт, вақте ягон кас чемпион мешавад, ӯ зиндагии бисёриҳоро хубтар карда метавонад. Зиндагии оилаи худро, бародарон ва хоҳарон ва дӯстони худро. Ӯ ба ман гуфт, ки ин чиз барои ӯ ба монанди орзу аст, ба одамон кӯмак кардан. ҳозир ӯ ҷангида наметавонад, аммо ба одамон кӯмак карда метавонад. вақте ки ӯ ба ягон кас кӯмак мекунад, ин маънои онро надорад, ки танҳо ба худи ҳамон одам кӯмак мекунад. Ҳабиб ҳамчунин ба оилаи онҳо кӯмак мекунад, дӯстон ва ҳамаи онҳое, ки дар бари ӯ ҳастанд. маҳз барои ҳамин дар саволи ту ман ҷавоб додан намехоҳам ва дар саволҳое, ки оё ман рекорди Ҳабибро гузаштан мехоҳам, ҷавоб додан намехоҳам. ҳамаи гап дар мероси Абдулманап аст, мураббии мо, ки ҳозир бо мо нест, лекин ҳамаи ин мероси ӯст. Тақрибан баъди 10-15 сол одамон мефаҳманд, ки Абдулманап барои кишвари мо, барои ММА ва умуман барои варзиш чӣ гуна саҳм гузоштааст. ҳозир ман танҳо барои як чиз ғамгинам. Ман ғамгинам, ки ӯ дар Актагон дар бари мо нест. Вақте ки мо баромад мекунем, вақте ки мо камарбанд ба даст меорем, ман фикр мекунам, ки ӯ аз мо фахр мекард. мо ҳар рӯз миннатдории худро ба ӯ мерасонем барои корҳое, ки ӯ баҳри мо кардааст. хуб, ман бесаброна муҳорибаи шуморо интизорам. Мадалена ҳозир ситораи калон дар варзиш нест, аммо ӯ ҷангвари хеле хуб аст ва чемпиони хуби вазни 77 килограмм аст. аз ҳамин сабаб ман ба ту миннатдории худро мерасонам, барои он ки ту вақт ҷудо карда бо ман ҳамсӯҳбат шудӣ.